Короче, хиша дерзкий гирифика деунайги кад. Бача мегун крелот памшидаги чӣ? Бахшиш брат якеше. Мада бахшиш дар кор нестай. Ира фақат ба ҷангал када мешавад ду ба ду тайёри табин ҳози мезанем инемиҷада. Короче гӯш ки брат, майда гайма калона ту биқаб мезанем фаҳмидӣ? Бача ту қади калон разбор кардӣ, бояд калон қади ту бизанӣ майда гайма. Охи ту аҳамият додӣ, аммо оқи падар майдак мара чихи безеб нигоҳ кард. Сара вайрон кард, балямада тема гирем я футболишкунум бифаҳмонам иҷа тамакием да по-братски. Ту чӣ калон тарсидӣ? Не брат, натарсидам, туғрия мезанем. Бача туғри боша рафтем охи футболшон мекунем, амихе кор бидай. Биё охи. Мегум қадиш баланду чота қувват надошта, ямаш қади танак шуд заминда. Ту чӣ хали карӣ? Бля ман ҳайрон шудестам. Оқи падар қадпасту иқа шустри. Ду дандон бля болои парид бу. Бихе ки шарманда шудем, ору набда рехта гуварду.